агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз ҳама сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурро пеш мебарад ва пайваста барои иҷрои фармони супоришҳои пешвои муаззами миллат ва қарору фармоишҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро агентӣ пеш мебарад ва пайваста ба ҳамин дар паёми пешвои миллат ки санаи 28 декабри соли 2023 гузашта буд, оид ба зиёд намудани аз 1 июли соли 2024 ба андозаи 30% андозаи муқаррар шуда индексатсия, яъне зиёд карда шуд. Бояд қайд намуд ки дар ин паём бевосита ҳам нафақагирони суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ қайд карда шуданд ва бинобар ҳамин аз 1 июли соли 2024 пайваста тамоми категория, тамоми намудҳои нафақагирон ҷалб карда мешаванд, ба қайд гирифта мешаванд ва зиёд карда мешаванд. Аз ҳоли имрӯз тамоми зерсохторҳои агентӣ тайёрӣ ба гузарондани ин иқдом барои бо сари баланд бардоштани гузарондани ин иқдом пайваста корҳои фармондадӣ гузаронида шуданд ва инчунин бояд қайд намуд ки дар ин зиёдшавӣ зиёда аз 796 000 нафақагирон дохил карда мешаванд.